салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо дӯстон боз як шӯбаи нави дигар бо симити сафед дӯстони азиз. Ҳамин хонаро бояд фасад бизанем ба симити сафед бародарон. Ина бародаро ҳозири хона шикатур кардаги шикатури нав задагиай. Ва баъдан фасадш мезанем дӯстон. Як рав клёнка трезора клёнка мезанем, баъдан фасад мезанем. чӣ хеле дидаи сидани шумо дӯстони азиз. нигоҳ кунед затиркаш камтар грубияй, камтарак бисёртарак мехӯрад, неки сустаре бародарон. Инавор буд пешай фасадзанӣ ва дӯстони азиз дастгириро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ва касоне ки меҳмонед ҳатман дар канали мо обуна шед ва навори моро дар имо ватсаптон подлиса кунед дӯстони азиз, беҳтарин мешавад ва дастгириро фаромӯш накунед. Ҳамун лайкаи бобогира бомонем бародарон. ин пеши хона ҳозир бари хонаро сар кардем. нав як 3 квадрат вори задаем. дӯстон ҳамин тараф сар кем як 3 квадрат вори задесем бародарон. 3 квадрат вори задем. ина клёнка зем леса монем, баъдан сар кем. дӯстони азиз ҳамун аппарати шӯбазанак, аппарати наваи. хайр хулоси гап дар шиновор мекунем дӯстон ва пешкаши шумо мегардонем, дастгириро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, пеш аз шӯба задан аввал об мезанем. бубик чанд хокиш мешава бародарон. бародаро пешаи шӯба задан об задем, то ҳам қадмо растагиро ҳозир мезанем, баъдан тазбияро мемонем, лесаро мебурем, болоша мезанем. ҳозир баъдаи об задан шӯба мезанем дӯстон. ина шӯбамо тайёр кардагим инҷа сафилдае. чӣ хеле гуфтардем 6 ба 3 якум слой, дуюм слой 6 ба 2. 6 ковш симити сафед, 2 ковш симити сафед дуюм слойда, якум слойда 6 ковш симити сафед, 3 та қим. қими калони груби боша бо хубае дӯстон. ина бародаро якум слоя, ҳозир якум слоя задесем. дӯстони азиз, тарзи шӯбазанӣ чанд ковш медозӣ, чӣ хел мезанӣ, ҳамаш дар навораи пешнӣ ҳастаем, метавонед давомада тамошо кунед, ёд бигирем вақтона дӯстони азиз. ва ҳозир нав сар кардем, бо далши навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем дӯстони азиз ва дастгириро фаромӯш накунед, лайкҳои бобогира бимонем.
дӯстон бинандагон ва бародарои намо полни тамом кардем фасади ҳамин хонаро ва круги хонаро фасад зем буд кем. ин хона 130 квадрата ҳисоби шкатури нито будагиш 5 қопча симин расходшидаги. агар шкатур болош затикаш гладки нормални боша 3 қопча мерава. ира шкатуруш ҳам гладки набуд ҳамира мо 4 слой задагем бародаро. ба ҳамин хотир 5 қопча симин сафед расходшидаги ва баъдан 12 литр краскаи маслини расходшидаги. ва бисёри бародаро гуфта буданд ки 4 угла қатӣ гирди дар теза дигар херистун кабуброри намешава. ина бародаро мо гирди дар нев қатирезо фақат 4 угла столбикша дигар намуд кардем ва баъдан тору тара лентаи 20 сантиметра краскаи маслини асфални қатӣ бировардем ва угло 30 сантиметра памиш столбикои 4 угл 30 сантиметра ва гирди лентаи тору та гирдванаш 20 сантиметра ленташ. ва дӯстон касоне ки мехоҳанд ҳамахел ремонт кунанд ина номерҳо болои экранда мондагиа метавонанд занг бизананд ашоти нарх наво суҳбат мекунем. ва касоне ки мехоҳанд семент харидорӣ кунанд дар ҳамин номерҳои болои экран мондагӣ муроҷиат кунанд. сементи фуршиам дорем ва аппарати фуршиам дорем. аппарати шӯъбазанак фуршиам ҳастай. ва бисёриҳо пурсида буданд ки ҳамин дар ранг добавит кунӣ мешавад. не дӯстон, ранг добавит кардан намешавад. ира единст як вариант дорад. симитша камтар медозӣ камтар тари сери свет меояд. симитша агар нормални бидоз бо ҳам сафеди нормални места. ва фикрҳои худтонро метавонед дӯстон бинависонед дар комментария. фикри ҳар яки шуморо интизорам. мнениҳои шумо барои мо муҳим аст дӯстон. ва дастгирро фаромӯш намекунем мисли ҳар вақта, чунки дастгири шумо пешравии мо аст. агар имкониятш бошад дар имо ватсап то навораи моро поделиса кунем беҳтарин мешавад. ва ҳар яки шуморо худованд нигаҳбон бошад то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ра.